вазорати мудофиаи Туркия мегӯяд, нирӯҳои мусаллаҳи Туркия гузаргоҳҳои хос ташкил карданд, то гурӯҳҳои наҷот ба маркази заминларзаи нирӯманди ҷануби ин кишвар бирасанд. бар асари такони замин, ки ба 7-8 дараҷа баробар будааст, даҳҳо бино вайрон шуда, камаш 1300 нафар ба ҳалокат расид. Президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоғон мегӯяд, заминларзаи имрӯза, ки дар он камаш 2818 бино тахриб шудааст, бузургтарин зилзила аз соли 1939 мебошад. Раҳбари Туркия афзуд, ки 45 кишвари олам ҳозир будааст ба амалиёти наҷот ҳамроҳ шавад. ما چندین درخواست بین المللی کمک به کشورمون رو دریافت نمودیم. 45 کشور و از جمله ممالک عضو پیمان ناتو و اتحادیه اروپا با ما تماس گرفتند. Yardım teklifleri tarafımıza ulaşmıştır. амалиёти наҷот бо душворӣ пеш меравад, зеро таконҳои замин хотима наёфтааст. дар минтақаи Малатияи вилояти шарқии Андолуи Туркия ҳангоми амалиёти наҷот бино фурӯ рехт. шоҳиди айнӣ ин ҳодисаро навор гирифтааст. тибқи ҳисобҳои пешакӣ, ки нисфи рӯзи 6 феврал дастрас шуд, дар заминларза дасти кам 5000 нафар ҷароҳат бардоштааст. мақомҳои Туркия мегӯянд, ин заминларза ба минтақаҳои мухталиф дар 10 вилояти ин кишвар осеб расонидааст. гузориш мерасад, шаҳри Ғозиёнтепа, ки 2 миллион аҳолӣ дорад, хисороти зиёд дидааст. ҳамчунин бар асари ин заминларза як хатти лӯлаи газ дар ҷануби Туркия мунфаҷир шудааст. дар минтақаи ҳамои Сурия, ки таҳти назорати размандагони мухолифи ҳукумати Башор Асад қарор дорад, заминларза боиси фавти камаш 147 кас шуд. амалиёти наҷот дар зери ҳавои боронӣ ҷараён дорад. мақомоти Сурия мегӯянд, ҷамъан дар вилоятҳои Ҳалаб, Ҳамо ва Лозиқия камаш 237 кас ҳалок гардидааст.